салом алайкум бародарони азиз, хуш омадед ба шабакаи Корвони Умр. имрӯз бар шумо чанд фоидаи худризоиро пешкаш мекунам ва саоле карданд ки шахсони зандор тур аз занҳои худ бошанд, яъне ки дар Федератсияи Русия ва дар дигар ҷойҳо агар худро бо дасти худ ҳаром накунанд, яъне ки худризоӣ накунанд, бо шарте ки онҳо ба беморӣ дучор мешудааст. То кадом дараҷа ин суханҳо рост аст, мо бар шумо маълумот медиҳем. хуб, наворро то охир гӯш мекунем. агар малол нашавад, дар зери навор як лайк гузоред, то ин ки дигар бародарон бинанд, бохабар шаванд ва бо фоидаи ҳамаи онҳо ҳаст. хуб, дӯстони азиз, то кадом дараҷа худризоӣ бар инсон фоида дорад, яъне бо сабаби он ва мақсади асосии он аст ки сабаби фоидаи чанде аз худризоиро бар шумо маълумот медиҳам. хуб, гӯш кунед ки ин ба сабаби ҷони шумо ҳаст ва ё ба сабаби саломатии шумо ҳаст. хуб, худризоӣ, яъне ки возеҳтар ки гӯям, ҳарчанд шармоварам бошад, ҷавонҳое ки бо дасти худ худро ҳаром мекунанд, яъне ки сухан мезананд, инҳо фоидаи яке аз ҷиҳатҳояш ҳамин аст ки инсонро беқувват мекунад. оё ин ба фоидаи инсон аст ё ин ки ба зарараш? ин вобаста ба худи шумо ҳаст. боз як фоидааш ҳамин аст ки нури чашми инсонро неск кардан мегирад. инсон вақте ки сол то сол ба воя мерасад, аллакай нури чашмаш кунд мешавад. ин ҳам ба зарари шумо ҳаст ё ин ки ба фоидаи шумо? тахмин аз они шумо ҳаст. ва севумин ин ки нури инсонро аз рӯяш мегирад. ин ҳам ба фоидаи шумо ҳаст ё ин ки ба зарари шумо? ҳамаи инро худатон тахмин кунед. хулоса аз шумо ҳаст. мо танҳо бо сабаби фоида бар шумо нақл карда истодаем ва астухонҳои шуморо аллакай беқувват мегардонад ва баракати шуморо чикор мекунад? Аз байн мебарад. инҳо ҳама фоидаашон ҳамин аст ки шуморо ба ҳамин чизҳо меорад. аллакай шумо саломатии худро аз даст медиҳед. ва аз ҳама муҳимтаринаш ин аст ки ҳар шахсе ки дар дунё бо дасти худ худро ҳаром мекунад, дар рӯзи қиёмат дасти чапаш бо тарзи ҳомила дар рӯзи қиёмат дасти чапаш ҳомиладор мешавад ва ҳама мефаҳманд ки ин шахс, ин инсон дар дунё бо дасти худ худро ҳаром мекунад. ва ногуфта намонад ки шахсе гуфт: оё ин зарар надорад ки мо дар Россия ҳастем ва дар дигар ҷоҳо аз занҳои худ дур ҳастанд, бо сабаби зино накарданашон бо дасти худ худро ҳаром мекунанд. зино ҳам гуноҳ аст, ин кор ҳам беҳ аз он аст. аз ҳама муҳимтараш, ин барои саломати инсон зарар надорад. ҳар вақте ки бо вақти худаш ки расид, аллакай автоматически инсон ҳаминро аз бадани худ хориҷ мекунад, яъне ки худаш хориҷ мешавад. мегӯянд ки шайтон задааст, ин шудааст, ӯ шайтон назадааст, яъне ки ин ҳам бо тарзи автоматикӣ аллакай аз бадани инсон хориҷ мешавад ва ба саломатии инсон ҳеҷ зараре надорад агар ба ҳамин кор даст назананд. агар вақте ҳамин корро истифода баранд, он гоҳ ба саломатиашон хеле зарари калон мерасонад. ҳарчанд табибон, ҳарчанд дигар шахсон ки мегӯянд ки агар ба ҳамин кор даст назанӣ, саломатият безеб мешавад, саломатият дигар хел мешавад, аллакай дигар, шумо фаромӯш накунед ки аз ҳама муҳимтаринаш ба ҳамин кор даст назадан. фоидаҳояш ҳамин аст. ин фоида не, балки ба зарари шумо ҳаст. чашми шуморо хира мекунад, шуморо беқувват мегардонад, шуморо устухонҳоятонро борик мекунад ва ҳамчунин саломатиро зуд аз даст медиҳед ва бас аз оиладор шудан дигар ҳамхоба кардан бо занҳои худ намешавад. инҳо ягон ҷои шарм, ягон ҷои айбаш нест. танҳо чизе ки буд мо бар шумо гуфта гузаштем.
کوشش کنید که از همین کار دور باشید. کوشش کنید که به همین کار دست نزنید. از شخصانی که میگویند اگر این کار رو نکنید سلامتیت بزه می شود، نه، شما خطا میکنید. بس کنید این کار رو نکنید، انشاءالله سلامتی شما بهتری می شود. هرچند از زنهای خود دور هستید، هرچند در جایهای دور هستید، صبر کنید، طاقت کنید. هنگامی شیطان که شما را وسواس میکند استغفار گویید، 2 رکعت نماز کنید. خیلی که گفتیم اتوماتیکی خودش از بدن خارج میکرداند.